ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари вазни ним сабуки UFC Яир Родригес нақша дорад ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Брайан Ортега барои камарбанд бо чемпион Александр Волкановский ҷанга. UFC ба ма гуфтанд ки агар ман ғалаба ба даст биёрам, пас муҳорибаи навбатии ма барои камарбанд мешавад ва ин маҳз чизе ҳаст ки мо мехоҳем. дар аввал ма дар муҳорибаи дар печ истода ғолиб шудан мехоҳам ва баъд бо чемпион барои камарбанд ҷангидан мехоҳам. аммо ҳамаи корро қадам ба қадам кардан дар кор ва барои ҳамин ма бояд Ортегаро шикаст диҳам. Александр Волкановский дар муҳорибаи охирони худ зидди Макс Холлоуэй баромади хеле хуб нишон дод. баромади ӯ чашмони маро барои бисёр корҳо кушода кард ва агар ки ман чемпион шудан хоҳам, пас ман бояд ки хубтар омода шавам. Александр ҷангвари хеле сахт аст. ӯ дар ҳақиқат беҳтарин аст ва барои ҳамин ман бояд ки тамрини хеле зиёд кунам, гуфтааст Родригес. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Яир Родригес ва Брайан Ортега аллакай пагоҳ шаб дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. ва дӯстон, ба шумо тавсия медиҳем ки ин муҳорибаро ҳатман тамошо кунед. ин муҳориба ваъда медиҳад ки яке аз беҳтарин муҳорибаҳо шавад. ҷангвари топи вазни сабук Дастин Порье гуфт ки дар вазни сабук кадом муҳорибаҳоро дидан мехост. якум муҳорибае ки ман дидан мехостам, ин муҳорибаи Чарлз Оливера зидди Ислам Махачев. шумо бояд ин муҳорибаро ташкил кунед. ин муҳориба дар кор аст. бале, ин муҳориба барои камарбанд мешавад. аммо ман ҳоло ҳам Оливераро чемпион мешуморам ва дар муҳориба зидди Ислам ӯ камарбанди худро ҳимоя мекунад. муҳорибаи дуюм ин муҳорибаи Бенил Дариуш зидди Матеуш Гамрот. ман бо Матеуш Гамрот якҷоя тамрин мекунам. ӯ дар рейтинг ба боло баромад. ӯ греплери хуб аст ва ӯ бояд ки худро дар муҳориба зидди ягон ветеран нишон диҳад ва муҳориба бо Дариуш муҳорибаи хуб мешавад. барои Дариуш Гамротро ба замин афтондан душвор мешавад ва агар ки ӯ ҳатто ин корро карда тавона ҳам, дар замин Матеушро назорат кардан осон нест. муҳорибаи сеюм ин муҳорибаи Ҷастин Гейҷи зидди Конор Макгрегор. хайп ва пешравии ин муҳориба хеле хуб мешавад ва яктай аз онҳо аниқ ба нокаут меравад. ин садама мешавад. онҳо рӯ ба рӯ истода зарбазанӣ мекунанд ва ман ин чизро дидан мехоҳам, гуфтааст Порье. дӯстон, худи шумо аз ин се муҳорибаи гуфтаи Дастин Порье кадомашро дидан мехостед? шахсан ман ҳар сеашро дидан мехостам. шумо боша метавонед фикротонро дар комментария нависед. дӯстон, чӣ хеле ки медонем ҳозир дар вазни сабук чемпион ягон кас нест ва камарбанд озод аст, ва любой ҷангвари топ 5 имконият дорад ки барои камарбанд ҷангад. агар ки Оливера розӣ нашавад ва гӯя ки Конор Макгрегорро интизор мешавад, пас UFC метавонад ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Бенил Дариушро барои камарбанд ташкил кунанд, ё ин ки Ислам Махачев зидди Майкл Чендлер барои камарбанд. худи Чендлер ин чизро мефаҳмад ва барои ҳамин бо ҳар гуна роҳҳо кӯшиш карда истодааст ки боз имконияте барои муҳорибаи унвонӣ пайдо кунад. ва шаби гузашта ӯ дар саволи мухлисо ҷавоб дода гуфт ки Ислам Махачевро дар дуюм раунд ба нокаут равон мекунад, агар ки муҳорибаи онҳо баргузор гардад. ва ҳамчунин дар саволи мухлисо ҷавоб дода Чендлер гуфт ки аз байни Ислам ва Дариуш, Ислам зиёдтар сазовор аст ки барои камарбанд ҷангад. ногуфта намонад ки чанд рӯз пеш Чендлер ба Оливера маслиҳат дод ки муҳориба бо Конорро интизор шавад. ахуди Чендлер боша бо Ислам барои камарбанд меҷангад. Оливера дар ин суханҳои Майкл Чендлер ҷавоб надод, аммо Махачев ҷавоб дода гуфт ки барои чунин муҳориба тайёр аст. дӯстон, ба фикри шумо, агар раваду ин муҳориба баргузор гардад, пас Майкл Чендлер Ислам Махачевро ба нокаут роӣ карда метавонад ё ин ки не? фикротонро нависен, ҳатман дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.